Дуруд ҳамҷиёрони азиз, бисёри патсиентҳо ҳозир ҳамин касали грижаву дарди миён бисёр шидистанд. баъзеш беҳад азоб каштагӣ чандин ҷоҳо тобат мераванд. мо да ҳамтари беморо меғалта ки қатимон ҷангу ҷанҷол мекунанд ки мо чӣ кунем ки соз шем. ана беҳад расход кардагиян, ай расходошон метарсанд бо хай расход кардагия сум рафтагия шифошон наёфтай. меоянд бисёраш гарантия мепурсанд ки моро гарантия буда ки мо ҳамин соз мешем намешем. ҳамин фребмо накунем да. ман ҳамо баъзе одамода гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин шумо томография кунен, томографиятона биёрен, мо айрӯи томография мебинем, гарантиямона метем. ман 100% гуфта метавонам ки ту соз мешавӣ ё ки намешавӣ. мебинем агар остеофито боша хай курсаш дарозтар мегузара. айрӯи томография ҳамаша гуфта метавонем. хай дар томография шумо агар касали рак набароед, костни туберкулез набароед, хай бинем ки ягон проблемаи дига набоша. ҳамин мо маркази шоҳёр дар шаҳри душанбе ҳастем ва маркази барқароркунии бемории стумра дар шаҳри ваҳдат ҳастем. барои кори худмон мо кафолат метиҳем. 100% соз мекунем, баъд ҷавоб метиҳем. ҳамин мо бинем ки бемор ки намешава соз карда, мо ҷошта гап мезанем ки шуморо намеша тобат карда, ягон ҷой гап барем ё ки барен ҷарроҳӣ кунем. мо гапа ростша гап мезанем. барои кори худмон мо ҳатман кафолат метиҳем. шифодиҳанда худованд худ шаёд, мо кори худмонда ҷавоб гуфта метавонем. барое ки ин кора ира кардан дар кора, ин кора мо метавонем. агар ки кадомед ки расходи бисёр кадай метарсӣ, умуман ай грижа натарсем. ин тобатшавандаи шифоша меёва, ин соз мешава. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. худо нигаҳдори шумо.